Салому алейкум, хуш омадем ба канали Сулейман ТЖ. Барда, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Шерои най чанд вақт набудум да ролик, мазам набуд. То есть дидем, зимистон барои шумо ман стараться кардам. Ирӯз дар обзори ман Audi A7 RS обвес, моторш 3 300 қувваи асп, чизои интересный дора. Мошини просто девонасия по вид дамихе метова, мошин қимат не, ки реально и сумашам агал мезанам да чимо чанд сум иста. То есть метавонем, ки Kia Rio нахарем ё ки Solaris нахарем, ин мошина бихарем, да берун ҳай мекунем, мисол, кататься мекунем, мардума удивить кунем, мисол, интересно так. Бардори азиз, чӣ хеле мебинен, RS ҳафта А7 иси и RS обвесша просто мондагиан, и оригинал нестай. Мисол, чӣ мера: светодиодный оптика, дальний, ближнийша нигоҳ, решёткаша биг, просто буқаги калони бад. Так, значок RS А7. Дальше, мисол, дискои, диски, баъд аз диск 19 255 ба 40, дискҳои калон калони буқагӣ, зеркалаош ҷамъ мешавад, зеркалаош алюминий, свет мохикадагиам бо ами обвес буқагӣ баъд гуфтагӣ. Так, давай сзади покажем, ребята. Бародари азиз, также гуфтанӣ метавонам, ки и Audi 30 фоизаш почти алюминиевая, то есть нидаи вақт гуфти ки если агар ами мошина як ягон ҷода заден, мо бодо як чи ира толка усто, специально усто ҳастай, ба ҳами элементи, мисол, ҳами чизи алюментиш фақат авваё соз карда метавонад, шумо ҳар ҷода соз карда наметавонед. Барои ҳамин мошин нархиш арзонай, арзонай. Бинем, ки буқагӣ бад метова. Спойлерша нигоҳ кунем. Ва смотри, нигоҳ, машалло. Также светодиодный фари пуштоша, светодиодный обшамаш, RS выхлопай, диффузоруш нигоҳ кун, глянцевый и алюминиевый, наиҷаш алюминиевый рафтага, походу алюминиевый, не пластмасса, так, алюминий. Также присоска дора. Вот поближе мемонед шумо, мисол, ҷуротона намегӯем, ки э мошина дарша сахт пӯш, оста пӯш, со просто вот так и худаш маҳкам мешавад. Короче, брато, медурем дарини мошина, нишон метим тона, бери ҳам хникае, ки просто. Короче, нигоҳ кунед, даже бе болош рамка надора, удобный бадай, девонасия ё ромад, нигоҳ кунед, дар майда. Давай медурем дрини пушта, нишон метиҳ. Короче, климат контроль, трехзонный климат контроль ҷамъ, печка, ҷои зарядмонак. Так, сеткача барои ягон документ. Кожа очень, вот смотри, здесь кожаш очень качественно кадагай. Даже вот тут, смотри, они как хорошо сделаны вообще для пассажиров, чтобы лицо было и этот ойнаша барои либос кашол кунак, дастақапак. Так, также подлокотник, подлокотник. Так, аптечка, что там, аптечка еще, да. Подстаканника нету, нету у них, подстаканника нету. Короче, подстаканник надора, просто дадаса кофера қабила зада рафтан мегири. Так что подсветка, короче, подсветка инаи дарошам ҳаста, нигоҳ кунед, у нас кадага подсветкаи дара. Снимаешь, да? Вот подсветка дар ина ҷодам, даже колонкача меган, сними. Вот тут нигоҳ, дерево. Ай тахтае ку, реально дуб вай кардагиан, таво девона кардагиан. Мошин 2012 ҳисобош, ки сол пеш чӣ қадар вай кардагиан. Пепенса и колонкача барои музыка приятный гӯш кардан иҷадам дора, бо иҷа барои вай шохе. Короче, бардои азиз, нигоҳ ки чӣ ми да Audi 2012 RS, мисол, ABS кардагианша, моторш се. Сейчас я минуточку. Короче, старт стоп и барои музикаша гузарондан, пеш, назад, барои менюи магнитол дуромадан, иҷашам барои ҳамиай, мисол, на авто окей мекунише. Так, и барои диска якта, дута, сета, чорта, панҷ, шашта, электроники ручник, электроники ручник, автомат, то есть автомат, двухзонный, трехзонный, даже трехзонный климат контроль, кондиционер, парктроникҳои пеша включать мекунӣ, метавонӣ ки отключать кунӣ, ранги Камрио. Так, и про этот, и барои вайше, блин, как называется, антипробуксовка мегӯянд, чӣ мегӯянд ку, барои муша ишам, барои авай дар мегирёни, ишкати ишкати мекушӣ, мисол. Хай, диск мебара инҷа. Так, это что там, шторка, да? А, вот это, да. Так, ина иша меҷиқи, мефора ки, мисол, туда маъқул неста ва торчать кунад ҳамиҷа, просто ҳами меҷиқи, биромад, рафтести. Аварийника. Так, подлокотник удобный, беонаси. Так, также руль просто, слушай, просто бешеный. RS чоркунҷак беонасия, короче, удобный. Так, дар рул лепестка дора, лепестка просто, мисол, деда мемонӣ, вақте дар уҷа спорт режим S када мемонӣ, ин мошина тури спортивная, мисол, озбесте, мисол, нигоҳ, S каша меҷиқӣ, ҳайдрини салон нигоҳ ки, даже мизу, агар шумо дар рафтеста боша, баъд метавонӣ ки ҳаминҷа скорость баловаться кунӣ, мисол, чӣ хела. Также круиз контроль, датчик дождевой, датчик. Ха, иҷаш приборный панелша регулировка мекунӣ, мисол, настройка медорӣ, расход бензина мебинӣ, автоматически вайда мемонӣ, мисол, системаш бисёри бата. Ина, мисол, иҷа погодара мебинӣ, плюс, минус, расход бензина мебинӣ. Короче, в общем, ам хеле мошин буқагӣ бадай. Иш хай барои фара, любой, мисол, любой тад медонед, просто дереваша нигоҳ кунед, дерево просто девонаи бад кардаган натури, вот тут видно. Так, иҷаш там память сидений дора, сиденьикош, также лифт дора, ҳамаш лифт кор мекуна, спинка ламающий, мисол, миёнта, мисол, рост мекуна, вай мекуна. Также багаж ҳуй меша, ана иҷа кнопкаи багаж дора и зеркалаҳоро, короче, ҷамъ мекуна кнопка, электропакет и дуташ барои оинаи ақибае ки на сурати дузака, так что ҳуй накунанд. И память сидений, мисол, як, ду, дутаноми, сеюм регулировка мекунӣ. А центр замок, понятно. Также, бародари азиз, як чи интересный дора ин мошин. Вот, пойдем. Короче, вот, нигоҳ кунем, дарша. Сними, вот. Дара просто анхе мемонӣ, нигоҳ, худаш маҳкам мекунад. Яъне чӣ қадар зур кардаган. Мисол, нигоҳ кунем, спойлераш меброя, мефурӯя. Бо ин мошина нигоҳ доработка кардаган, ҳуй мекунӣ, чизаш дигар кор мекунад. Нигоҳ. Албатта. Ягон чӣ мефаҳмӣ? Ира мерем, ягон ира меҷиқем, мерем ягон ҷои арӯсака ку, короче, ҳамира ҳуй мекунем, газават мекунем. Так что ам хеле, брато. Давай, короче, дрини салон намедурем, я трасса да я меҷиқем ша. Бародари азиз, касе подписаться кардагӣ нестай, илтимос, подписаться кунед, поддержка кунед. Бародари азиз, ҳазор раҳмат як бор дигар барои дастгиритон. Хоҳиш мекунам, канали маро поделиться кунед, дастгирӣ кунед. Таджикский обзор дар YouTube единственный ман съёмка мекунем, ахе мошинои обзор мекунем барои шумо. Короче, брато, Чӣ хоҳиш мекунем, хай, подписаться кунем, поделиться кунем. Инам хеле Аудиай. Ман барои шумо ҳозир мебуроем дар трасса. Хай, трасса тарай, уқа чӣ нестай. Хай, ман постараться мекунем, барои шумо як газа метим, кайф кунен, овоза бифаҳмед. Так что Таҷикистон ба пеш! Короче, бардару, если что, по комфорту реально очень комфортная. Шумкаш вообще реально чёткая, вообще чувствовать намекунем, мисол, яхе яхе майда чайдакои чикаргакора деонаса, тем более да дискои 19. По комфорту комфортно. Ин мошин капризная, мисол, барои агар рӯе ки ҳай мекунем, чисто барои ами ҳай кардан, ин мошин реально пул требовать мекунад. Ту бояд ухоживать кунӣ, маслаша вовремя алиш кунӣ. Ҳамин чизо барои ту агар дар кор боша, мегирем мошина, не ки кората ки барои чӣ ё чи ҳамун кия соза ранги ман. Короче, инам хеле, короче, бо дар иҷа ина хеле кнопка гуфтем, ку ниёхи дар мегиронем. Овоза дидем. Ҳоз мо устар мерем, эсша мемонем, тамошо кунем, братано. Нигоҳ кунем, стрелять мекунад, просто бомбовая. Хай, чӣ хеле мардак бурид, шумо махсус шидам, хеле мошина мехоҳед ту. Реально стрелять мекунад. Так что инам хеле мошина, брато. Лайка, подписаться аётон наброя, поделиться кунем видеои мара. Ман стараться мекунем по возможности ман съёмка мекунем барои шумо, брато. Мисол, шумо ҳаловат барем, тамошо кунем. Хай, бахшиш, ки дафар камтар дертар, проблема буд камтар. Так что давайте, пацаны, держите.